10 январ пас аз ба анҷом расидани ҷаласаи ғайринавбатии шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид, суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин доир гардид. Дар ҷараёни суҳбат сарони ду давлат вазъияти имрӯзаро дар сарҳади Тоҷикистон ва Афғонистон баррасӣ карда, атрофи рушди вазъият дар Афғонистон мубодилаи афкор карданд. Вобаста ба масъалаҳои мазкур, ҷонибҳо ҷиҳати идомаи тамосҳо дар самтҳои мухталиф ба мувофиқа расида, зарурати таҳкими минбаъдаи ҳамкориро дар соҳаи амният таъкид доштанд. Мавзӯи дигар: 10 январ дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ҷаласа оид ба натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти Хатлон дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 баргузор гардид. Дар кори он сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода иштирок ва суханронӣ намуда, ҷиҳати тақвият бахшидани тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ, таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, сарфаю сариштакории нерӯи барқ, самаранок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигию саҳроӣ ва дигар масъалаҳо масъулонро вазифадор намуданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. дар оғози ҷаласа гуфта шуд ки равнақ ёфтани корҳои созандагию бунёдкорӣ дар соли 2021 ба таъсиси даҳҳо ҷойи навикорӣ, васеъ шудани имкониятҳо барои истеҳсоли маҳсулот ва беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат намуд. бо таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Хатлон дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 3 соли охир 8256 иншоот ба истифода дода шудааст, ки иҷрои нақша 107.7%-ро ташкил медиҳад. танҳо соли 2021 дар вилоят 2445 иншоот ба истифода дода шудааст. татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ва саҳмгузории соҳибкорон имкон фароҳам овард ки роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллидоштаи ҳудуди вилоят дар ин давра бунёду навсозӣ карда шаванд. бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои охир имкониятҳо барои таъмини рушди бахшҳои иҷтимоию иқтисодии вилояти Хатлон беҳтар гардид. ҳамин буд ки соли 2021 рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти Хатлон дар сатҳи 109.1% таъмин шудааст. ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ин давра ба 10.2 миллиард сомонӣ баробар шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 1.4 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. ба афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва таъмини даҳҳо нафар бо ҷойи кор бунёду навсозии корхонаҳои саноатӣ мусоидат намуд. аммо тавре таҳлилҳо нишон медиҳад, имкониятҳои вилоят барои бунёду навсозии иншооти соҳаи саноат ҳанӯз ба пуррагӣ истифода намегардад. аз ин лиҳоз зарур аст ки 3 минтақаи озоди иқтисодӣ дар ҳудуди вилоят мавҷуд буда ва дигар имкониятҳо ҳарчи бештар барои рушди саноат истифода карда шавад. дар ин баробар корхонаҳо бояд бо назардошти дурнамо бунёд гарданд то фаъолияти доимии онҳо таъмин шаванд. солҳои охир дар самти таъмини хонандагон бо либоси мактабӣ натиҷаҳои баланд ба даст омаданд, аммо ин ҳанӯз қонеъкунанда нест. айни замон дар ҳудуди вилояти Хатлон татбиқи зиёда аз 40 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ идома дорад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои роҳбари давлат зимни ҷаласа оид ба натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти Хатлон дар соли 2021 ва вазифаҳо барои соли 2022 масъулини марбутаро барои чораандешӣ ва истифодаи пурраи имкониятҳои вилояти Хатлон барои ҷалби сармояи мустақим вазифадор намуданд. муваффақияти кишоварзони вилояти Хатлон дар самти ҷорӣ намудани таҷрибаи муосири кишту парвариш ва дар ҳамин асос аз як замин гирифтани 3-4 ҳосил барои таъмини фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ мусоидат намуд. дар маҷмӯъ ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар вилояти Хатлон дар ин давра 20.7 миллиард сомониро ташкил намудааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6.1% зиёд мебошад. соли гузашта аз вилояти Хатлон ба дигар давлатҳо 117.4 ҳазор тонна маҳсулоти кишоварзӣ صادرات کرده شده است که از نقشه 22,400 تن زیاد می باشد. در این برابر مسئولین مربوطه برای در زمینه تطبیق امتیازهای اندازی و گمرکی و استفاده پوره امکانات‌های طبیعی ولایت ختلان برای رونق دادن پرنده پروری و ماهی پروری وظیفه دار کرده شدند. برای بلند برداشتن حاصل و ثمرانوکی پخته پروری مسئولین مربوطه را ضرور است که کشت و پرورش این رستنی را با نظرداشت شرایط تغییریابی اقلیم و رعایت به چنوچرای اگرتکنیک کشت و پرورش باید به راه مانند.
тавассути беҳтар намудани ҳолати мелиоративӣ ва ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида имкон фароҳам мегардад ки дар вилоят майдони кишти зироат ва истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ боз ҳам зиёд гардонида шавад. вусъат ёфтани бунёди иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ барои дар шароити замонавӣ ҳарчи бештар ба таҳсил фаро гирифтани наврасон ва беҳтар шудани хизматрасониҳо дар соҳаи тандурустӣ мусоидат намуд. иҷрои барномаҳои давлатӣ дар ин самт дар шаҳру ноҳияҳои норак, шамсиддин шоҳин, балҷувон, хуросон, ҷайҳун ва абдураҳмони ҷомӣ беҳбудӣ мехоҳад. таъкид гардид ки барномаҳои давлатӣ бояд бо назардошти имкониятҳои мавҷуда дар асоси омӯзиш ва таҳлилҳои дақиқ қабул карда шавад то иҷроиши он таъмин гардад. дар маҷмӯъ рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти хатлон дар соли 2021 имкон фароҳам овард ки истеҳсоли маҳсулот зиёд, шароити хизматрасониҳо дар самтҳои гуногун беҳтар, садҳо нафар бо ҷойи кор таъмин ва барои рушди бештари иқтисодиёти вилоят заминагузорӣ карда шавад. дар охир сарвазири мамлакат қоҳир расулзода аз рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти хатлон натиҷагирӣ намуда масъулини марбутаро барои иҷрои саривақтии нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ ҷиҳати дар давоми соли 2022 ва 5 соли оянда таъмин намудани рушди бахшҳои иҷтимоию иқтисодии вилоят вазифадор намуданд. ҳамзамон дар ҳамин рӯз ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми даври вилоятии озмуни кӯча, маҳалла, деҳа, ҷамоати шаҳраки беҳтарин ва оилаи беҳтарин ки дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар вилояти хатлон эълон шуда буд, ҳавасманд гардонида шуданд.